салом дӯстон, хуш омадед ба канали Hacker PK. видеои имрӯзаи мо дар бораи як программае меравад ки барои ҳамаи мову шумо лозим аст, яъне барои перевод кардан бо забонҳои гуногун, англисӣ, русӣ ва дигар забонҳо. чуноне ки дар рӯи экран мебинед, ба ана ҳамин программа мешавад ва силкаи программа ҳатман дар зери видео мешавад, метавонед ки скачат кунед. баъдан ворид мешем ба программа, каме мунтазир мешем ва бародарони азиз, ногуфта намонад ки ин программа ба воситаи интернет кор мекунад. баъдан интихоб мекунем следующий. каме дигар мунтазир мешем. готово. хуб, бародарони азиз, ана чуноне ки мебинед, ана ҳамин равзана пайдо мешавад ва дар ин равзана мо чӣ кор карда метунем, яъне ки интихоб мекунем забонҳоро. дар якумаш интихоб мекунем забони тоҷикиро. хуб, дар дуюмаш бошад, мисол мегирем, интихоб мекунем англисӣ. хуб, бародарони азиз, дар ин ҷо ворид месозем ҳамон калима ё ин ки ҷумлае ки барои мо дар кор аст. мисол ворид месозем шом бахайр. хуб, чуноне мебинед, барои мо ҳалакай перевод кард ва боз метавонем ки ҳамин калимаро копироват кунем ё ин ки ба воситаи садо онро гӯш кунем. хуб, боз чӣ функсияҳо дорад бародаро? дар ин ҷо боз ҳаст ки мисол агар ки картинка бошад, сканер карда ҳамонро мехонем, разрешит метем. хуб, ё ин ки бародаро метавонем ки ба воситаи садо дар ҳамон гап занем, мисол барои мо перевод кунад. ва боз ҳаст сурат мегирем, кадом калимае бошад ё ин ки дар картинка бошад, дар дигар чизҳо метавонем ки сурат гирем ва худи ҳамин программа барои мо перевод мекунад. бародарони азиз, агар видеои мо ба шумо маъқул шуда бошад, дар канал обуна мешем ва дар зери видео фикрҳои худмона менависем. кадом программа ба шумо лозим аст ё ки чӣ гуна видео барои шумо пешниҳод кунем, мо барои шумо пешниҳод мекунем. боқӣ дар паноҳи худо бошед.